Худой азиз, дета фари машини хундаи соли 2017 ҳастай. Фаро нав вагон састанишу бениҳоят хуба галагин ҳама чиз ҳастай. Бародар да сорушна сум кӯра фурӯхта мешавад. Ҳамин фаро бародар дар морг 2,5-3,000 сомон дунаш. И бародар да сорушна сум дар кӯр шудаги ҳарча якҷоя 2,500 сомон мефурӯша. Адресо шаҳри Душанбе, рақамҳои рӯи экрана метавонӣ ки занг занӣ. Toyota Mark 2 ҳастай бародар, солиш 93 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 2.5, коробкаш автомат, ҳолати мошин нахаду. Мошин бародар састаниш 100%, мотор коробка хатои соз нахадой, фақат мегире ҳай мекунӣ. Камбудиш ҳаме ки ҳуҷҷатҳои солунаш бутшидагӣ. Дигар ягон камбудӣ надорад. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ бародар дар вилояти Хатлон. Нақша 15500 мега, хайдори аниқ боша бо камтар муомила дорад. Мошин 100% бародар да сорушна сум дар кӯра фурӯхта мешавад. Касоне ки харидор ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед, маълумоти паратара ҳисоби мошин дастрас кунед. Ва дастгирия фаромӯш накунед. Бародари азиз, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Раҳмат барои дастгириятон. Бародар Opel Astra F караван аста, яъне каравани простой, солиш 92 сол, сӯзишвориш газ, кузов универсални, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолати мошин бародар нахадой, мошин ҳамаш 100% кор мекунад. Тарафи шофири ҳам поёни дарж бародар камтарак пачақ шидагай, ҳам пароги поёнуш. Дигар ягон камбудӣ надора. Мотори астраҷӣ задагай, нахадой мошин қарор дорад бародарои азиз дар шаҳри Ваҳдат. Нақша 25000 сомон гуфта шуда, хайдори аниқ боша мега камтар савдо мешавад назди мошинда. Касоне ки хайдори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти паратара ҳисоби мошин дастрас кунед. Мошини дигари мо Astra F дар кузови седан ҳастай. Солиш 94 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолати мошин беҳтаринай. Мошин бародар краскаш тоза, мотор коробка хадои 100% утилизация дора, ҳуҷҷат дора, ҳама чи ҳастай, бе ягон расходу камбудия. Мега фақат мегире ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бародар дар вилояти Суғд. Нақша 22500 мега, ахирон нақша дигар арзон намешда, мега илтимос беҳуда мақсад ки савол ҷавоб накунед, хайдори аниқ боша, биё айпеш мошина би махуша. Мақсад ки бигириш, нархи охиронаш 22500. Касоне ки аниқ харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экрана занг занед. мошини навбати мо бародаро Opel Zafira ҳастед. Солиш 99 сол, сӯзишвориш бензин, кузов универсални, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтаринай. Мошин нахадой, мотор коробка хадои ҳамаш 100%, ҳуҷҷатҳои солунаш 1 соли рона бародар, нав ҳуҷҷат кардагай. мошин састаниш хубе бародар, фақат мегири ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, нақша 57000 сомон мега, кам как савдо мешавад бародар дар назди мошин. илтимос мега беҳуда занг назанед. Касоне ки хайдори аниқ ҳастад, метавонад ки биёяд мошина бинас махқул шавад, савдо мешавад. касоне хайдор бошед, метавонед ки рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти иловагира аз ҳисоби мошин дастрас кунед. BMW ҳастай. мошини дигари мо бародаро, солиш 2015, мотор D, сӯзишвориш дизел. Састани мошин бениҳоят хуб, мотор коробка хадоиш 100%, балоношам ҳолати беҳтарин даҳанд. Обогрев сидени ҳама чия дора, люк ҳам дора. Мошин айни ҳол қарор дора бародаро дар давлати Корея. нархш дар Корея бародаро $7200 ҳастай. касоне ки хайдор бошед, марҳамат рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед, равон мекунед ба ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин ба Федератсияи Россия. мошини дигари мо Astra G караван, солиш 2007, сӯзишвориш бензин,
кузов универсальный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. Мошин барои айвагон гирифтагӣ як даст истифода бурдагӣ састаниш бениҳоят хуб ай. Матоъ коробка хадоиш 100%, мақсад ки такси гаштагӣ умуман кори вазмин карагӣ нестай, балоношам ҳолати хуб даҳанд. Айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Истарошам бародаро, нарша 86 мега. Хайдори аниқ бошад биё мега ай пеш мошина бина маххуд кунад, бо савдои хуб мекунад. Касоне ки хайдори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. Ин буд бародаро якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шумо рамихи мошин, хона, замин, квартира ҳастед, барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар WhatsApp-и мо сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешравии мо ҳастед. хайртон наворҳои оянда.